Вазиру раису қумандони сол, дареғо наҷустем инсони сол. Ба як вожа кофар мусалмон шавад, даруни дили кист имони сол? Кадомин нафар бар самои баланд барафрохт сарро ба виҷдони сол? Барои ҳаёти хушу ёдмон ба дасти кӣ будааст имкони сол? Ба сӯи дари орзуву умед магар буд як роҳи осони сол? Кӣ шодон баромад зи бозорҳо, чӣ будааст колои арзони сол? Кӣ аз дард дур аст то гап занад ба бемори дигар зи дармони сол? Касе бар касе дод ҷону дилаш, кӣ гирем бар ёд паймони сол? Зи ину зи он хуб гуфтем, лек нагуфтем аз кори шоёни сол. Накардему кардем коре агар, расидем инак ба поёни сол.